салом дӯстони азиз, ҳама каса сози нағзен, саломатиётон хубай, коротон нағзай дӯстони азиз. Раҳмат ба ҳаматон барои дастгиритон, барои суханои беҳтаринтон дӯстони азиз. хеле миннатдорам аз суханои беҳтарину комментарии беҳтаринтон ва мехостам онҷа дар як-ду саволи шумо ҷавоб гардонам. савол омадагия дар комментария ки апаҷон шумо ай олмон тамоман рафтагӣ немо хоҳарои азиз мо меҳмонӣ омадагӣ насиб боша иншалло ки бо сафар ба олмон дорем худохоҳад иншалло ки навор мекунам худохоҳад мо пастани омадагӣ нестем. баъдан бо савол шидагие ки куҷо зиндагӣ мекунем чанд и савол чанд кас нависондагия комментарияда мо да ҳазрати мавлоно бози ноҳияи шомансур шидагия мо ҳазрати мавлоно да зиндагӣ мекунем қишлоқи сабзикор бози ноҳияи шомансур шидагия. баъдан бо саволи бисёр да ҳамин савол да комментария бисёр савол шудагия дар бораи мавлона наҷмиддинова. вай мавлона наҷмиддинова хоҳарам ҳастанд, хоҳари радноим, як падар як модар. баъдан бо савол комментария шидагия ки дастархонтон холӣ наход ки германия бирем дастархони холӣ. дӯстони азиза чӣ мегӯм, ман аввалаш ки сюрприз карда омадагӣ будам, ягон каси хона будагӣ мо намедонистанд ки ман ай олмон сафар дорам ба тоҷикистон. ман ира сюрприз кардам. баъдан ман вақте сёмка кардам аввал саршави дастархондозира сёмка кардам. алҳамдулиллаҳ замоне ҳаст ки аз тамоми чизи дунё да ҳамин бозору мағозаҳо ҳастай пул боша мега ҷангалга шӯрбо. алҳамдулиллаҳ дастархонмона тоба кардам беғарз аз шири мирғ ҳамаи чиз буд. вақте ки ман сёмка кардам саршави ҳамон нав як духтани дастархона сёмка кардам. баъдан вақте сёмка кардам туҳфатиида вай охири дастархон буд уже ҷамъ кардиста будем. ба гуфтам дастархон ки холӣ кишид ман мисол ҳам туҳфаро доданам осон шава. алҳамдулиллаҳ дастархонмон пур буд. дӯстони азиз ҳар суханои беҳудаву хеле чизои чӣ нанависен. аввалаш димаш ки мегӯм ки хоҳарои азиз гап дар дастархони пур нестай, ҳамин як нон як пиёла чой алҳамдулиллаҳ беҳ аз гӯшти гов беҳ аз гӯшти гӯспандай. дидори модар аз ҳама, дидори фарзандои падар аз ҳама чизи рӯи дунё, аз шири мирғам беҳтарин дидори модар, дидори ҷигарбандонай. не ки одамои нафарое ки намефаҳманд ҳарчи суханои ноҷо задан мегиранд илтимос нанависен. алҳамдулиллаҳ аввалаш ки ман худам айолмон рафтагим худоро шукр бе ягон чи бе пул бе чи рафтагӣ нестам. демаш ки дастархонмон алҳамдулиллаҳ аз беғарз аз шири мирғ мегӯм ҳамаи чӣ буд. як соли замоне аст ки ягон кас на гишнай на ташнай на дастархони холӣ дорад. анам ха дӯстони азиз суханотонро ҷавоб гуфтам. иншалло бозам мегӯм ки дӯстони азиз ман сафар дорам иншалло ба наздикӣ бо худо хоҳад навор мекунам. бози мо дар норак ҳастем дар дачаи ҷиянам дачаи ҷиян май нигоҳ кунем и дача ай ҷиянҷонаки манай. хайр дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон. як бори дигар видеоро мепартом, давоми видеоро тамошо кунем, дастгирӣ кунем. иншалло ки видеои ҷолиба пешкаши шумо мекунам. баъдан якчира гуфтани ҳастам ки связ чия безеб ки ҳастай бароим дер видео мепартам. як видеоро саҳар мепартем ба шава дар ютуб мераса мегӯ ки ба поиз рафтиста боша. барои ҳамо дӯстони азиз хай агар успетам накардам худо хоҳад чӣ равам олмон равам мондагӣ видеома баъд дар олмон мумкин партом ё ки дар ҳамин ҷа партом акиша худованд худаш медона. неки иншалло ки ман видео навор кардагӣ мепартам.
انم خیلی دوستان عزیز حتما فکر و عقیده را نویسین سوال باشه مرحمت نویسین جواب میگردونم با یه بار دیگر رحمت به همتون مرحمت ویدیو پیشکش شما تماشا کنین و فکر و عقیدهاتون رو نویسین Tacikistan bakmış. دوستان عزیز ما در شهر نورک رسیدیم ما اینجا دمگیری اومدیم این خیلی شروع دریا را بینیم Gdzie kuchnicze?
جای خوب Boleh video? Mio ya lupa. Harus berapa siongkak? Айс акчас айс нёво ох медонум охотрана метунам аҷа бегисим как ин хона ки мо да нуной нуни сиёҳ гандум шабиҳ қамазо мазан онаи ҷиянам даем нурак забури нушремата дидай дига боло бра Я паҷон да иҷа чико кардисти шумо икра меохия Не, икра нест. Икрада фақат медалоя пиёз, болгари, сабзи, помидор, бокулиҷон, чеснок. А иҷа картошка, гӯшт, бокулиҷон, болгарки, помидор, чеснок. чӣ мешавад бибит алло кардиста Воки мешавад ки мана ба хурдаш сер алло ба хурдаш сер наметунӣ. иҷа кухани буда Баъд бо бахшиши боз мана ин ҳаст. ҷон дасту дар чордона ҳамин метаркоӣ. Ин бизилик баруси ба тоҷики райҳон мебошад. Ин чиқадр табобатшаванда мебошад. мода паҷон райҳони хеле нофармо надорем ин хеле савза ҳамеша тоҷикистони мо нофармон гирифта баред шинонед. Замини ман ку ба худои мерем мо нав оша хӯрдем навбат ба боқлаҷон мошина ман кард ки мада боқлаҷон бигирем мошинамона ман карда ҳама мошин се мошини зумбаду мистонам ҳайрон шудам ба ё ки барои чӣ мо ман кардем афсӯс ки боқлаҷон камтар аст. Ман як тавре кардам ки ҳамин пуртова бисёр бутова бисёрием барои мо неки ма барои дилхас кардагим асосан мен бирим дар дастакая паҷон бо и колаша бида чӣ рехтагем баркал шуд ташамемон мебошим камкам да вақти авқотпазима ин иҷа пасуда буда ку ака барои нашӯем гуфта барои ма аднаразим гирифта ира иҷа чия иҷа шабигирам нишон кия паҷон ира биндегурай ина сай ки мега кришкаемон криша надорад кришкай мефурӯшам размеша мегирӣ мекунам ҷои отдих беҳтарин ҷо буда иҷа
ها میخورم اون پیکو بری اوه نبول